17 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус Фитнесро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти муҳташаму зебо бо назардошти талаботҳои муосир бунёд гардида бо тамоми дастгоҳ ва таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Тавре зимни боздид иттилоъ дода шуд, клуб барои машғулшавӣ ба навъҳои гуногуни варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва нигоҳдории зебогӣ имконияти заруриро фароҳам овардааст. Аз ҷумла дар як вақт дар ин иншоот бештар аз 2500 нафар метавонанд ба навъҳои гуногуни варзиш машғул шаванд ва бо онҳо мураббиёни бо таҷрибаву таҳсилдида машғулият мегузаронанд. Крокус Фитнес дорои 3 ҳавзи замонавии шиноварӣ буда, ҳавзи калони он имконият дорад ки варзишгарони касбиро низ ба машғулият фаро гирад. Ҳамчунин барои занон як ҳавзи алоҳидаи обозӣ ва барои кӯдакон ҳавзи махсус бунёд гардида бо назардошти меъёрҳои санитарӣ ҳавзҳои шиноварӣ фаъолият менамоянд. коркарди об дар 5 марҳила амалӣ гашта, инчунин ҳарорати мӯътадили дохили ҳавзҳо дар фасли зимистон бо истифода аз дастгоҳҳои муосири соҳавӣ мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. Дар дохили клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус Фитнес толори барҳавову замонавии варзишӣ барои машғулшавӣ ба тамринҳои омехта бунёд гардида, дар ин ҷо варзишгарон ва дӯстдорони тарзи ҳаёти солим метавонанд ба намудҳои варзиши бокс, муҳорибаи омехта, гӯштин, гимнастика машғул шаванд. Ин қисмати иншоот бо тамоми дастгоҳ ва шароити зарурӣ муҷаҳҳаз буда барои кӯдакон дар дохили он клуби алоҳида фаъолият менамояд. Крокус Фитнес ширкати калонест ки бо тарзи чашмрас ҳамасола рушд карда истодааст. Чунин муваффақият дар натиҷаи ҷорисозии технологияи инноватсионӣ ва тавъам кардани истироҳат бо варзиш ба мо дастрас гардид. Ҳоло мо дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург ва ҷумҳурии Озарбойҷон ҳамин гуна клубҳоро дорем. Хурсандибахш он аст ки дар Душанбе низ Крокус Фитнес имрӯз ба фаъолият оғоз кард, ки ҳам калон ва ҳам замонавиву муосир мебошад. дар маҷмӯъ масоҳати бинои Крокус Фитнес бештар аз 7500 метри мураббаъро ташкил дода, он бахшҳои гуногуни машқу тамрин ва нигоҳдории солимиву зебоиро дар бар мегирад. аз ҷумла дар дохили он 2 толори барҳавову замонавӣ барои машғулшавӣ ва фитнес бунёд гардида, барои занон алоҳида толор ва барои мардон дар алоҳидагӣ фитнес толорҳо ташкил гардидааст. танҳо дар дохили толори мардона 40 адад дастгоҳҳои машқу тамрини бадан насб гардида, бо варзишгарон ва дӯстдорони тарзи ҳаёти солим мутахассисони касбӣ машғулият мегузаронанд. вижагии дигari фитнес клуб дар он аст ки дар дохили он бахши алоҳидаи велотренажёр ташкил гардида, машғулиятҳо дар он аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ бо истифода аз дастгоҳҳои инноватсионӣ гузаронида мешавад. бояд қайд кард ки дар клуби мазкур таҷҳизотҳои комилан насли нави соҳавӣ васл гардида, онҳо аз маъруфтарин ширкати амрикоӣ харидорӣ шуданд, ки ин имконият медиҳад хоҳишмандон дар фазои мусоиду мувофиқ ба талаботҳои байналмилалӣ тамрин намоянд. дар доираи дастур ва супоришҳои пешвои муаззами миллат имрӯз мо низ иқдом гирифтем ки иншооти мазкурро сохта ба истифода диҳем. Крокус Фитнес бо назардошти талаботҳои муосир бунёд гардида, дар он барои мизоҷон шароити зарурие ки мутобиқи стандартҳои байналмилалӣ мебошанд фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла тамоми дастгоҳҳои мо аз ширкати маъруфи амрикоии Life Fitness харидорӣ гардида, боварӣ дорам ки аз чунин шароите ки бевосита бо ҳидоятҳои сарвари давлат фароҳам оварда шуданд, шаҳрвандон ҳамаҷониба истифода мебаранд. дар клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус Фитнес бештар аз 100 нафар соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд, ки ҳамаи онҳо давоми чанд моҳ аз курсҳои бозомӯзӣ ки бо иштироки мутахассисони соҳибмалака доир гардида буд гузаштаанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар дохили иншооти навбунёд 2 толори дигар барои машғулшавӣ ба гимнастика ташкил гардида, барои фаъолияти босамари ин толорҳо тамоми дастгоҳҳои зарурӣ дастрас мебошад. варзишгарони хурдсол имконият доранд, ки дар толори алоҳида ба тамрин ва омӯзиши ин нави варзиш, ки барои обу тоби ҳамаҷонибаи бадан зиёд зарур аст, машғул шаванд. заноне ки ҳамроҳи кӯдакони хурдсолашон барои машқу тамрин меоянд, имконият доранд аз фаъолияти утоқи алоҳида, ки барои бозии кӯдакон ташкил гардидааст, истифода баранд. дар фазои мусоид бо ҷалби мутахассисони соҳибмалака дар ин ҷо кӯдакон ба бозиҳои гуногун фаро гирифта мешаванд. Крокус Фитнес ҳамчунин имкониятро барои машғулшавӣ ба аэрофитнес фароҳам овардааст, ки дар ин бахш новобаста аз сину сол нафарони хоҳишманд метавонанд ба омӯзиши он машғул гарданд. дар таххонаи иншооти мазкур спа-салон ташкил гардида, барои бонувон хизматрасониҳои гуногуни вобаста ба нигоҳдории зебогӣ пӯсту рӯй, хизматрасонии косметологӣ ва навъҳои маҳз пешниҳод карда мешавад. шаҳрвандон ҳамчунин метавонанд ки аз фаъолияти ҳамоми туркӣ, буғи хушк, саунаи финӣ, ҳуҷраи барфӣ, саунаи русӣ ва саунае ки намаки дохили он аз ҳимолой оварда шудааст истифода баранд ва ин имконият барои бонувон ва барои мардон дар алоҳидагӣ фароҳам мебошад.
Инновационный фитнес-клуб «Крокус Фитнес» около 8 тысяч. фитнес-клуби инновационӣ наздик ба 8000 метри мураббаъро дар бар мегирад. хоҳишмандон метавонанд аз толорҳои умумӣ ҳам барои занон ва ҳам барои мардон истифода баранд. ҳамчунин мо толорҳои алоҳида барои бонувон низ дорем ки дар маҷмӯъ 5 толорро дар бар мегирад. инчунин мизоҷон метавонанд дар ин ҷо бо истифода аз шароити фароҳамовардашуда дар баробари ба варзиш машғул гардидан истироҳат низ намуда аз хизматрасонии ҳавзҳои обозӣ ва спа-салон истифода баранд. тамоми бахшҳои дохили крокус фитнес дорои утоқҳои алоҳидаи ивазкунии сару либос ва истироҳат буда онҳо бо ҷойвонҳои замонавӣ ки барои ҳар нафар дар алоҳидагӣ пешбинӣ гардааст муҷаҳҳаз мебошанд. дар дохили маҷмӯаи мазкур ҳамчунин ошхонаи зебову замонавӣ фаъолият менамояд ки дар он ҳам хӯрокҳои варзишӣ ва ҳам таомҳои аврупоӣ ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. дохили иншоот бо санъати баланд ва шаклу услуби муосири замонавӣ бунёд гардида утоқҳои корӣ толорҳои тамринӣ ва роҳраву дигар қисматҳои он бо диду нигоҳи хос ва талаботҳои соҳавӣ рангу оро ёфтааст. иншоот аз 4 ошона ва таххона иборат буда масоҳати умумии он беш аз 1 гектарро ташкил медиҳад ва дорои таваққуфгоҳи замонавӣ мебошад. дар сани он як майдончаи зебову замонавии варзишӣ ташкил гардида ҳудуди крокус фитнес пурра бо дарахтони зебову ҳамешасабз оро дода шудааст. намои берунаи бино бо санъати баланд ва дизайни зебо ки мутобиқ ба талаботҳои шаҳрдорист бунёд ёфта шабонгоҳ гирду атрофи он пурра чароғон мебошад. бояд гуфт ки крокус фитнес шабакаи бузурги клубҳои инноватсионии фитнесиро дар кишварҳои мухталиф дар бар гирифта ифтитоҳи он дар шаҳри душанбе барои варзишгарон ва дӯстдорони тарзи ҳаёти солим тӯҳфаи бебаҳо ба ҳисоб меравад. айни замон дар минтақа ин аввалин ва ягона иншооти варзишии крокус фитнес буда гувоҳ аз он аст ки таваҷҷӯҳ ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ва фароҳамсозии шароити замонавӣ барои машқу тамрини шаҳрвандон дар мамлакат хеле зиёд аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ бо иншоот масъулинро вазифадор намуданд ки чунин имконоти замонавиро самаранок истифода бурда ба ин васила намудҳои гуногуни варзишро равнақ бахшанд. ҳамчунин таъкид гардид ки ба мизоҷоне ки барои машқу тамрин ва ҳифзи солимиву зебогии худ ба клуби мазкур меоянд хизматрасонӣ дар доираи стандартҳои байналмилалӣ ва ҷалби мутахассисони соҳибтаҷрибаву кордон роҳандозӣ карда шавад.